машғул шудан ба варзиш ба кас нерӯю ҷасорат мебахшад. Дастпарвари Федератсияи каратедо ҷундокан Субҳонхуҷа Мусохуҷаев баъд аз 2 соли хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ба хона баргашта тасмим гирифт аввал ба дидорбинии мураббиён ояд, зеро ӯ толори варзишӣ, мураббиён ва машқу тамринро бисёр пазмон шуда буд. То шомил шудан ба сафи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, Субҳонхуҷа 9 сол дар намуди каратедо тамрин мекард. ӯ иброз медорад ки маҳз ҳамин машғул шудан ба варзиш буд ки ӯ хизмати модар ватанро бе мушкилӣ пушти сар намуд. аз даври хурдсолим ба варзиши каратедо ҷундокани ҷумҳурии Тоҷикистон машқ мекардам. ин намуди варзиш ба ман хеле писанд буд. баъди хатми мактаб ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кардам ва сарбаландона ба назди падар модарам ва назди устодонам баргаштам. маҳз амин варзиш, амин тамрин буд ки дар хизмат ман ба ягон хел мушкилӣ дучор нашудам. барои он ки ман рӯҳан ва ҷисман обутоб ёфта будам. ин варзишгари пуртаҷриба номзад ба устоди варзиши Тоҷикистон ба ҷавонону наврасон тавсия медиҳад ки ҳатман тарзи ҳаёти солимро пеша намуда ба хизмати модар ватан рафта қарзи шаҳрвандии худро адо намоянд, зеро хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мактаби мардонагист. раиси Федератсияи каратедо ҷундокан Фозилҷон Аҳмадов аз он болидарӯ аст ки шогирдаш бо сари баланд аз хизмати модар ватан баргашт. ӯ иброз медорад ки мураббиёни Федератсияи каратедо ҷундокан омодаанд он нафаронеро ки мехоҳанд ба хизмати модар ватан раванд ба машқу тамрин фаро гирифта ройгон намуди каратедоро омӯзонанд. яке аз варзишгарони пешсафи мо Субҳонхуҷа Мусохуҷаев се карате чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба намуди каратедо, номзади устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба намуди каратедо имрӯз бошад бо сари баланд дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат карда баргашт. аз тарафи Федератсияи каратедо ҷундокани ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама сола якчанд ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ рафта сарбаландона хизмат карда истоданд. Федератсияи каратедо ҷундокани ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ҷавононе ки бо хоҳиши ихтиёрӣ, бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мераванд, якчанд шароитҳоро муайё карда аз ин бошад. сару либоси варзишӣ ҳарбӣ ройгон мебошад, машқу тамрин ройгон мебошад, роҳгардӣ махсус ройгон мебошад. ҳамчунин Субҳонхуҷа Мусохуҷаев дар маросими истиқболи варзишгарон ки аз мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон баргаштанд иштирок намуда онҳоро ба ин дастовардҳояшон табрик намуд. ёдовар мешавем ки варзишгарони федератсияи мазкур аз мусобиқаи байналмилалӣ ва марафони байналмилалӣ бо 25 медал ба ватан баргаштанд.